Ай шаҳр келин овардаму бало овардам. Коркуниша бе оғи чобуқа ба ӯ қошуқча намекунанд, чобуқа ба наи кедман мекунанд. Уй бе ай шаҳр келин овардаму бало овардам. Давиди, давиди. Ай гаштаноша бинан ки мурғовӣ мегарад, то и мебе ки ҳама кору бор дар қишлоқ мемонад. Ай давлениём баланд шуде. Ай давлениёма баланд кара, ина кедмана қапиди. Инаи кедман не кедманҷон. Яъни чобуқ мекунӣ. Ӯ қошуқча қати кут-кут карда наиста. Ҳоло ало фалафел кардишкай канди. Давиди, тез-тез давиди. Худо гира ин мӯи сари аҷинаи туя. Bismillahirrahmanirrahim. Ассалому алайкум. Ассалом. Соз, тинч? Раҳмат. Амана? Омадед, мардак? Омадам. Учам чӣ хел? Созам. Чӣ кор бор кардеси? Кори хона. Гӯш кун. Ана яб хаб. Яъне мошина дидӣ? Ба номи доверенность гирифтам, иҷозатнома ҳама ҷо ҳаст, метавонӣ мерай, фаҳмидӣ? Вақте ман нестам, учама мегирӣ, бозор мерай, магазин мерай, ки ҷое ки бифурад мерай. Барое ки ман намехоҳам ки дар байни мардум, дар байни қишлоқ ба такси бегуна, ба мошини бегуна дар раҳ бимурой. Чӣ хеле мефурад, ҳай мекунӣ. Кӯя савор шава, як тамошо кунем, чӣ хеле зебуд метая, наметая? Раҳмат, мардакҷон. Ёду барид места. Хоб, хандидӣ. О, механдем. Олиё мошиншиниёт аз сарат бесоҳиб мемонам, фаҳмидӣ? Соҳиби калити мошин? Оле ман намурдам ки ту соҳиби калити мошин шавӣ. Аҷина. Хайратам компутакои хунука карда мезанам худам. Фаҳмиди, келини шаҳрӣ шавӣ, хока мекунад. Ассалому алайкум, очаҷон. Ва алайкум ассалом. Ҳамунҷа нигоҳ дорам, хуш қавақо духтагӣ. Агарот сабз шидаге, очаҷон. Ниҳолакот хушрӯ шидан. Бо хушбахтона акаи Шамса зан додем. Келин ҳар рӯз дар агарот кору борош ҳарӯи миллион. Мегӯянд духтари шаҳр кор намекунад. Духтари шаҳр ай саҳар медонад то бега кор. Дар дасташ кедман. Ма бо он рӯз мебинем кедмани калон қади кор кестай. Ҳар шаб зана духтарак шаҳр. Ма боварӣ надоштам ки хеле кор кунад. Зани шамс. И зани шамс ниҳоли сабза меқапа, қоқ хазон меша. Ина дастакои учатай, ина панҷ панҷакои учатай ки ин ниҳолако сабз мешаву ҳавлию хонаву дартон сабз меша. Барое ки отат рафта ай шаҳр зан нагирифтай, ай қишлоқ зан гирифтай. Ин авқоти мондагиш бақ-бақ меҷӯша, мемурад, дар мегира, мемурад, балгароша надухтай оли. Э, очаҷон, меҳнатӣ, духтари меҳнатӣ. Хай, ки ҳаст баъзе камбудиҳое ҳаст ки намефаҳма. Хай, шаҳр омадагия, не ки ба ҳар ҳол ёд мегира, оча. Бия компота грезимта. Не, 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 очаҷон, баъз ӯ шумо худам гире. Чӣ ба бенастроени? Чӣ гапай? Ягон камбудиай? Файруд ку? Аката файруд ку? Ҳозир, оча. Э, не ки зебуд метаа мошин шаки. Уҷо шам шак. Акай Шамс. Лабай. Файруд дора, оча. О, зина омадем. О, биёд файруд доратон. Келинам файруд кунем, оча? Янга шуморам файруд дора. Ҳар биёин, ака. Ча. Чӣ гап боша? Бо приёмда мегирифта боша, чӣ оча? Рафтем. Очаҷон, фарёд кардам, ози меоям. Лабе, оча, фарёд кардем. Худоро шукр. Оча, чӣ кор кардем? Хел қаваққу духтагӣ. Ита бо занта мошинсувор кардӣ, ита занта бо калид ба даст кардӣ. Занака чию мошинҳайкуниш чӣ? Занак як кору бори хона мекуна, як пухту паз мекуна, як агарота нигоҳ мекуна, як гову мола мекуна. Ита мебарӣ занта дар мошин мешинонӣ, бо суратгирӣ мекунӣ, калити мошина метӣ, занак мошина ҳайку. Инҷа деҳа ном дора, фаҳмидӣ? Ҳамсояҳо чӣ мегӯянд? Ин мошинсувориша мераҳо дар шаҳр мекуна. Очаҷон, ман барои шумо кардам, ман рай ҳавасам накардам. Ман гуфтам, ки шумо я бозор мерен, я хонаи мума мерен, я хонаи хола мерен, я ҷо ки рафтен, мақсад, такси занг назанен, дар раҳ набуроен дар гармӣ. Ман нестам, ман кор даем, рӯзе мешава, наметавонам омада. Занг мезанем, баъд шумо мегӯем, ки бача, мошин харидӣ, мара фалон ҷо набурдӣ. Барои ҳамин ман доверенность додам дар ин ки куҷое ки ракишидем, шумо бираем беминад. Ман ба таксӣ мерам, фаҳмидӣ? Инҷа қишлоқ ном дора, келинои мардума вайрон накун. Дар хони оташ як велика харида наметонист, дар як велик шишта наметонист, бо дар иҷо омада дар хонаи ман мошинсувор шудай, калид ба даст шудай. Келинои ҳамсоя вайрон накун. Гӯш кун мара, агар як бори дига ман ира дар сари рули мошиншинӣ мебинам, мошинтам ай хона даф мекунаму зантам ай хона даф мекунам, фаҳмидӣ? Майли, очаҷон, ҳар чӣ ки шумо бигӯед. Хай. Бигӣ, оча, чой бирез, очамда. Раҳмати калон. Гирен, чи писта бигӣ, очаҷон, писта. Ана. Хоҳартай занг мезана. Ҷавоб тен, чӣ мега? Алло, ассалому алайкум. Аҳ, ҷонум, охи, о ширину ме, шакару ме, духтари ноздона ме. Созум, худо ба шукр. Чӣ? Э, муборак шава! Охи, охи, мошин гирифтай! Муборак шава! Оҳ, о, и домода ман худум интихоб карагиём. Домод анамихе бояд боша, мардак анамихе бояд боша, занша анамихе нигоҳ куна. Ой, ой, э, раҳмат ба падаруше. О, и бачаи ами дидам баровар ман маъқул кардам, ки бачаи зиндагӣ қапай, занфаҳмай, хона қапай. Ой, рост мега, кӯдакакута садик мебарӣ, бозор мери, сеткакашак намекунӣ, бачам дастако дар мекуна. Ома туя хонондам, ма туя барои сеткакашӣ нахонондам. Мери мехарӣ, дар қафои мошинат мемонӣ, мебиёри хонат. Барака ёва, хурсанд кардима, ки ҳоли ҷамъ мешем, мамакаса мерем хонат, ташкили мошина мехӯрем. Насиб куната, ой, насиб кунам, хурсанд карди мара, ки ой, ина мошин харида шуш. Мошин харида? Мошин харидаша. Беҳад кори хуб, беҳад кори нағз. Дигар як ҷо ки рафтам, бемошин намемонам, такси занг намезанам, ама хеле занак. Муборак шава! Қанша зан мардак бояд ҳамихе боша, ғами занша хӯра, ғами зиндагиша хӯра. Охи, хай, бечора то кай сетка мекаша? Духтари бечораи ман кӯдакакоша даида садик мебара. Оҳ, очаҷон, ман шуморо ҳеҷ нафаҳмидам, на дар дегин, на дар каблез. Қанша зана. Беҳтарин кор карда. Ита ай таҳти дил муборак шава намегена, ба хилитон мебиёям. Муборак шава, холаҷон. Муборак шава, очаҷон, мо гуфтем ку, муборак шава. Дарода, настроениятонро безеб накунед, бигирен, ягон чӣ бигирен, чой бигирен. Оҳи, хурсанд, мебовар мекунӣ, бачам, ту муборак шава намегӯӣ, охи, хурсанд намешӣ ту? Очаҷони ман, муборак боша. Хурсандии шумо, хушбахтии шумо, очаҷони ман, и хушбахтии мо. Худованд кунад, ки ҳеҷ вақт, модарҷони ман, дили ғама набинед, ҳамешаам хеле хурсанд бошед. Неки, очаҷон, ман ҳамин як хеле модарода, хеле ҳамин баъзе оилаҳода ҳайрон мешавам. Вақте ки ҳамин хонаи худо мераванд, баъд ҳамин таърифа сар мекунанд: «Э, ана духтартон дар хонаи мо гири чиза мехӯра, гири чиза мепӯша, тамоми шароитша муҳайё мекунем. Бачаҳакмон, бовар ки, беҳтарин бачае, ба ҳурматай, ба эҳтиромай. Фарзандтона ба мисли фарзанди худмон нигоҳ мекунем, фарзандтона ба мисли духтари худмон медонем, фарзандтона ба мисли гавҳараки чашм нигоҳ мекунем». Неки вақти келин мекунанд, гапшона мегиранд, баъд духтара меоранд, ана баъд ҳоли келин сар мешавад, баъд гапҳо дига мешавад, баъд зулму ситам сар мешавад, баъд ҷабр сар мешавад, очаҷон. Баъд дига хуштоман ба ҷои модар нева, хуштоман ба ҷои душман мешавад. Очаҷони ман, сахту нарасам, ман фикр мекунам, ки ягон хуштоман ба ҷои модар шида наметонистем, барое ки агар хуштоман ба ҷои модар шида метавонист, оча, хеле ки ҳозир шумо барои мошин харидани домодтон хурсанд шидем, ки ба духтарам мошин харидай, духтарам дигар ба мошини худаш меравад, духтарам ба мошини худаш меояд, ай шодира, очаҷон, дигар чӣ гуфтантона намедонистем. Агар ба ҷои модар мешинед, фикр мекунам, ки ана дар хурсандӣ анами келинтонам ҳамихел шодӣ мекардем, ҳамихел хурсандӣ мекардем, дар хушбахтии бачатонам ҳамам хеле хурсанд мешидем. Леки сад афсӯс, ки хуштоман хуштоман буда, ҳеҷ вақт хуштоман ба ҷои модар шида наметонистай. Бори дигар муборак шава, оча, доимонам хеле хурсанд бошем. Ассалому алайкум, дӯстони азиз, тамошобинон. Фаромӯш накунед, чӣ хеле ки шумо наворро тамошо кардем, аз шумо чӣ мера, бародаро? Фақат як дона лайк, ана дар комментария як сухани хуб ва ногуфта намона, подписаться ро фаромӯш накунед. Ҳатман дар канал подписаться кунед. Иншааллоҳ, ки наворои хубу тарбиявия мо пешкаши шумо мегардонем. Боқӣ сарбаланду хонаобод бошед.